ассалому алайкум тамошобинони канали бизнес ва пул. имрӯз мо доир ба фарқияти фикронаи сарватмандон ва камбизоатон маълумотҳои заруриро медиҳем. фаромӯш набояд кард ки шумо метавонед ба ин ё он намуди одамон наздик шавед, зеро фикрҳо амалро тавлид мекунад ва амал натиҷа медиҳад. ҳамин тариқ агар шумо хоҳед ки сарватманд шавед, аз навсозии тафаккури худ оғоз кунед. ҳам муваффақ ва ҳам номуваффақ дар як шароит амал мекунанд ва фарқи байни онҳо танҳо дар тарзи фикроният ва дар кадом амалҳо ба вуҷуд овардани ин тарзи фикроният аст. камбағалон ба фарқ аз сарватмандон вақтро ҳамчун манбаи гаронбаҳо намешуморанд. бояд дар назар дошт ки вақт манбаи барқарорнашаванда аст ва аз ин рӯ хеле пурарзиш аст. камбағалон тақрибан ҳеҷ гоҳ ба нақшагирии молиявӣ надоранд. ҳама чиз бетартибона ва гоҳ-гоҳе рух медиҳад, дар ҳоле ки сарватмандон на танҳо барои як моҳи оянда, балки барои солҳо ва даҳсолаҳо нақшаи молиявӣ доранд, танҳо бо гуфтани калимоти иншоаллоҳ. одамони сарватманд одамони мустақиланд, зеро худи онҳо тасмим мегиранд ки кай, дар куҷо ва чаро кор кунанд. онҳо метавонанд чизи дилхоҳашонро харидорӣ кунанд, зеро пул қудрат аст. аммо онҳо фаромӯш намекунанд ки чизи аз ҳама муҳим ин саломатӣ, муваффақият ва хушбахтӣ аст. бинобар ин онҳо худро нигаҳубин мекунанд ва ба рушди худ машғуланд. сарватмандон кӯшиш мекунанд ки пулро дар ҷое ки лозим нест сарф накунанд, балки дар бораи он фикр мекунанд ки чӣ гуна маблағҳоро ҷамъ кардан ва зиёд кардан, чӣ гуна манбаъҳои даромадро васеъ кунанд. ба шахси камбағал танҳо барои харҷ пул лозим аст. ҳатто агар 1 миллион сомонӣ ба дасти одами бо чунин тафаккур афтода бошад ҳам, пас аз муддате боз ҳолати пешина ба ҳолати пешина бармегардад, зеро ӯ тамоми дороии худро барои либос, мошинҳои гаронбаҳо, таъмири хона сарф мекунад. камбағалон одатҳои бад доранд ва яке аз ин одат чунин аст ки мегӯянд шумо метавонед аз пасандози худ пул гиред. ин одати камбағалон аст. ва сарватмандон бошад медонанд ки пасандозҳо танҳо барои ба даст овардани пули бештар мавҷуданд, на барои пардохт кардани ҳисобҳо. одамони сарватманд медонанд ки доштани пул ба онҳо хушбахтиро кафолат дода наметавонад, аммо ин зиндагии онҳоро осонтар ва гуворотар мекунад. мардуми камбизоат чунин фикр мекунанд ки сарватмандон ҳамеша кор мекунанд. одамони сарватманд аз он сабаб боис шудаанд ки онҳо барои ба воқеият табдил додани идеяҳои худ зиндагӣ мекунанд. онҳоро ба мисли ҳадафҳои худ ба ояндаи номаълум пешкаш мекарданд. камбағалон аз овони кӯдакӣ ба он одат карданд ки ба онҳо кор лозим то пул кор кунанд. одамони сарватманд дар бораи пул мантиқан фикр мекунанд. сарватмандон танҳо он чизеро дӯст медоранд иҷро мекунанд. сарватмандон танҳо мехоҳанд ки дар иҳотаи онҳо одамоне бошанд ки сатҳи ҳамон андеша ва некуаҳволии молиявиро доранд. одамони сарватманд дар бораи он фикр мекунанд ки чӣ гуна метавонанд даромади бештар ба даст оранд. одамони сарватманд пулро сарфа ва зиёд мекунанд, дар ҳоле ки одамони камбағал харҷ ва қарз мегиранд. агар шумо орзуе надошта бошед, пас бешубҳа шумо барои касе кор мекунед ки орзу дорад. шахси камбағал аз қабули қарор идоракунии тиҷорат метарсад. номаълум ӯро метарсонад. шахси сарватманд ба тарс диққат намедиҳад ва дар амал ба орзуҳои худ диққат медиҳад. иҷозат диҳед хулоса кунам. агар шумо тағйир ёфтан хоҳед, пас аз тафаккури худ оғоз кунед ва дар оянда амал карданро фаромӯш накунед. барои дастгирии мо шумо танҳо лайкро гузоред ва ба дигарон наворо фиристонед, обуна шавед. боқӣ сарбаланду муваффақ бошед.